Хоҷагии Дехони Муслим воқеъ дар ҷамоати деҳоти Бустонқалъаи ноҳияи Кушониён дорои 27 гектар замини кӯрамёбӣ буда, аз ҳамин 23 гектарашро майдони тогзор ташкил медиҳад. Дар хоҷагии мазкур 8 навъи ангури хушсифати ватанӣ ҳифзу нигоҳбинӣ ёфта, махсусан намудҳои ҳусайнӣ, шоҳона, тоифӣ ва кишмиш дар бозорҳои дохиливу хориҷӣ серхаридор унвон мешавад. сол камтар хунук омад, хоҷагӣ камтар ҳисоби хунук омадан ҳосилот кам қафо зад. ҳарчанд қафо ҳам зада бошад, меҳнаткашо нақс кардан ҳозина ҳосилда омада. ҳозирда дар бозорои бохтар, сарбанд ҳамин ҷо омада бурдестиянд арзонтар. мумкин дар рӯзои наздик содирот ба республика ҳам ҳамин ҷо кинем. дар хоҷагии Муслим барои нигоҳбини ниҳолҳои ангур ба таври доимӣ 20 нафар ва дар мавсими ҳосилхондорӣ то 70 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда мешаванд. Чун Фархунда Ҳасанова ки дур нарафта дар назди хонашон соҳиби шуғли писандида ва подоши хуб гардидааст. ман тӯли 1 моҳ мешавад ки дар ин ангурбоғ кор мекунам. маошамон аз рӯи реҷаи корамон вобастагӣ дорад. ҳар қадаре ки мо бисёртар кор кунем, ҳамон қадар маош мегирем. то пухта расидани ангур мо ба хомтобкунӣ машғул будем. акнун ки ангур пухта аст, мо ба ангурчинӣ машғул ҳастем. дар ин ҷо мо бисёрӣ ҳастем, духтаро дар ин ҷо кор мекунем. боз вақтҳои танаффус дорем. аз ҳосили фаровони имсола аҳли замати хоҷагӣ қаноатманд буда ба ҷамъоварӣ, банду баст ва фурӯши маҳсулот машғул мебошанд. кам ё зиёд гардонидани ҳаҷми ҳосилнокӣ, беҳтар намудани сифати меваҳои маҳаллӣ аз анҷоми саривақтии корҳои агротехникӣ вобастагӣ дошта. аз ҷониби токпарварони таҷрибадори хоҷагии Муслим ба ин ҷиҳати масъала аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. на кам аз 50-60 нафар кори ҳамешагия инҷа. инҷа аз тирамоҳ сар шида ангура тоза мекунанд, баҳор хомто карда бо коркард мекунанд. ина ҳозир чинишаш сар шида бо 50 кас бошад, 20 каси дига зиёд мешавад ки барои ҷои кориаму барои чиндан дасти коргар дар кор мешавад. 70-80 кас доимо бо ҷои кор таъминанд, хӯроки гарм ҳама тарафа. иқлими мусоиди вилоят Хатлон имкон медиҳад ки майдони боғу тогзорҳо аз ҳисоби ниҳолҳои серҳосил ҳамасола афзун гардонида шуда, ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шавад. бо қонеъ гардонидани талаботи аҳолӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ бо меваҳои шаҳрбори ангур қисми зиёди он ба минтақаҳои гуногуни ҳудуди ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар содирот карда мешавад. гарчанде ки нисбати ҳамин шабу рӯзи соли гузашта бода ҳаво дар ин минтақа каме салқинтар омада бошад ҳам ҳамакнун ҷамъоварии ҳосил дар хоҷагии Муслим шурӯъ гардид. токпарварон бо ҷалби кормандони доимию мавсимӣ дар марҳилаи аввал бозору дуконҳои маҳаллиро бо меваҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин намуда истоданд. баъдан қисмати боқимондаи онро ният доранд ки ба дигар давлатҳои ҳамсоя содирот намоянд. фасли тобистон дар минтақаи бохтари вилояти Хатлон ҳамакнун аз худ дарак дода дар пухта расидани ҳосили ангур ва ширинии он мусоидат хоҳад кард. Қурбунали Қурбонов, Зайниддин Ҳоҷиев, баробароми Навид аз ноҳияи Кушониён.